ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри душанбе дар хитои бузург. Бародарои гиромӣ, якум, дуюм, сеюм блок мешавад. Ошёнаи дуюмда блоки Б меган. Дар ин тараф роҳи фурудгоҳ, ин хел рост меравем, роҳи текстил мешавад. Дар назди бино хизматрасониҳо хело ҳам зиёд аст, мактабу садикам ҳаст. Меравем назди бино. Марҳамат дӯстони гиромӣ, омадем назди бино. Хонаи мо дар ошёнаи дуюм аст. Мебароем блоки Б. Мана дӯстони гиромӣ, дар ошёнаи дуюм қарор дорем. Дар бино дута лифт меяд, якта дута калидор мешавад. Хона имрӯзаи мо мана ҳамон хона аст. Хона дари главниш часпонидагие бародарои гиромӣ, тирезаҳошам часпонидагие. Масоҳат 104 метри квадратӣ. Се хонага, ошхона, ҳаммом ва ҳуҷҷатхона. Ёктен хол макони холӣ дорад. Дар инҷа ошхона меяд, хонаи якум, хонаи дуюм, хонаи сеюм ва инҷа дар ҳаммому ҳуҷҷатхона. Мо шурӯъ мекунем аз ана ҳамин ошхонаш. Ошхонаш беҳад калона ки хушрӯ меояд. Ёктен бародаро беҳад калони хушрӯ и ошхона. Инаи тараф мегардем хонаи якуми мо. Хонаош калон бародаро мешид ки чорхонагашам кунам, хай сехонагаш кардем. Тирезаҳошам тирезаҳои калони худ. Ва дар ин амиҷа бародаро сохтмон рафта, таргови центри калон меяд, ашан мешавад. Агар ки бидонед, ашан мешавад. Ин хонаи якум буд. Дигар ба хиёлем ки дар ин территория ошёнаи дуюм ёфтанаш хеле мушкил аст. Мо барои шумо ошёнаи дуюма нишон додем. Хонаи имрӯза дуюм хонаш. На ҳаминаш ҳаст хонаи дуюми мо. Инаш мешавад ҳаммом бародаро. Ҳаммомшам калони хушрӯ, беҳад калон. Ва инаш бошад ҳаст ҳуҷҷатхона. Ёкнен бародаро шебен мондаган барои стяжка кардани полтон. Иам варианти хуб дар сеюм хона. Ин сеюм хона мешавад. Ҳамашон тиреза дорад бе мушкилӣ. Ва инҷада ҷой барои часпонидани кондитсионер. Хона дар ошёнаи дуюм аст. Нарх 650 000 сомонӣ. 104 квадрат 650 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибмулкам мемонам, камтарак арзон мешавад. Саломату сарбаланд бошед то наворҳои дигар. Барои реклама кардани хонаҳои худ метавонед ба мо муроҷиат кунед.